субҳи имрӯз футболбози тими мунтахаби ҷавонони мамлакат зиёиддин фузайловро ки дар рафти баргузории бозии мунтахабҳои ҷавонони то 19-солаи тоҷикистон ва малайзия ҷароҳат бардошта буд ба меҳмонхонаи астон империал бекасӣ ки дар муддати баргузории чемпионати осиё макони будубоши футболбозони тоҷик мебошад оварданд. гарчанде ки сараввал ҷароҳати зиёуддин ҷиддӣ менамуд, аммо пас аз муолиҷаи табибон маълум гардид ки ҳолати футболбози тоҷик нигаронкунанда нест ва ӯ пас аз муддати начандон тӯлонӣ боз ба футбол бармегардад. дар ҳамин ҳол духтури мунтахаби ҷавонони то 19-солаи мамлакат абдусаттор қаландаров иброз дошт ки зиёуддин фузайлов ҳар лаҳза худро боз ҳам беҳтар ҳис карда истодааст. саломатӣ зиёиддин гуфтам ку пешам такрорам шавад, якуним зумо пас ба тамрино бармегардад. агар худо хоҳад ки мо ба чемпионати ҷаҳонро хат гирем, зиёиддин ҳатман иштирок мекунад. баъдан худи бозигари мунтахаби ҷавонон дар рафти суҳбат ба тамоми мардуми кишвар миннатдории худро баён намуд. саломатим нал шуд, раҳмат барои мардуми тоҷик. коме дастгирӣ кард, ки переживат кард, ки балечӣ кард. бародаро, хоҳарон, раҳмат барои шумо. хай надидестем ки шикри худосо шудам, пеши бача омадам, балинса дар гуфтам зих нашам, пеши бача омадам, бо бачаҳо камта паддашкам кардестиям. хай иншолло ки баъди ҳами як моҳ гипс меистад, баъди 2 моҳ иншолло сар мекунам давиданам.